Роила Абдурасулова, зани 54-солаи миллаташ ӯзбек, ба гурӯҳҳои ифротии ДИИШ шомил гардида, ба муддати 12 сол аз озодӣ маҳрум гардид. Ин зан сокини шаҳри Истиқлол буда, акнун дар муддати 12 сол дар колонияи ислоҳии дорои низоми умумӣ адои ҷазо мекунад. Роила Абдурасулова соли 2016 бо ҳамроҳи писараш ва наберааш ба Федератсияи Русия сафар намуда, тавассути қатора ба Ҷумҳурии Молдова равона мешаванд. Баъдан аз шаҳри Кишинёви Молдова ба шаҳри Истанбули Ҷумҳурии Туркия парвоз мекунанд. Дар шаҳри Истанбул як шаҳрванди Ҷумҳурии Ӯзбекистон онҳоро роҳбаладӣ карда, дар як хонаи иҷоравӣ ҷойгир мекунанд. Все было хорошо. Почему послушалась я это? Виню только себя. Да, всегда он позвал к себе. Не надо было послушать, вот, послушалась, себе вину сделала. Он всегда про Турцию сказал, а потом только попали в Турцию, потом он сам заехал и из-за внучки к себе позвал без конца. Из-за внучки мне тоже пришлось. Вот. Сожалею, что поступила так. Худи судшаванда мегӯяд, ки ба гапҳои писараш бовар карда, ба ин кор даст задааст ва аз кори кардааш имрӯз пушаймон аст. Роила Абдурасулова бо мақсадҳои иштирок дар задухӯрди мусаллаҳона ё амалиёти ҷангӣ дар ҳудуди дигар давлатҳо буда, ин мақсади нопокашро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расонидан ба кишвар баргаштааст, аммо ба мақсадаш нарасид. Дар мурофиаи судӣ судшаванда гуфт, ки бо роҳи фиреб ба гапи писараш бовар карда, ба ин кор даст задааст. Когда все вспомнила, это поняла, когда дочь сказала, что розыске, я сама старалась, чтобы она билет побыстрее достала и приехать, сама себе сдавать, что я не хотела никуда идти, из-за сына поехала. Какая же я мать, если из-за детей не идешь? Ҳукми суди судшаванда Роила Абдурасуловаро суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд дар ҳайати раисикунанда раиси суди шаҳри Истиқлол Сӯҳроб Муродализода дар мурофиаи ошкорои судӣ дар маҷлисгоҳи суди шаҳри Хуҷанд парвандаи ҷиноятӣ бозгардида, ҳукм хонда шуд. Суд ҳукм кард: Абдурасулова Роила Шаимкуловна дар содир кардани ҷиноят бо моддаи 32 қисми 3 401 иловагияи Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда, ба ӯ бо ин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 12 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шавад. Муҳлати адои ҷазои маҳкумшуда Абдурасулова Роила Шаимкуловна аз рӯзи 10 марти соли 2018 ба ҳисоб гирифта шавад. Чораи пешгирии судшаванда Абдурасулова Роила Шаимкуловна дар намуди ба ҳабс гирифтан то эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукм бетаъвиқ монда шавад. Судшаванда тибқи қисми се моддаи 32, моддаи 401 иловаи яки Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон худро пурра айбдор дониста, чунин иброз намуд, ки моҳияти айби ба ӯ эълоншуда фаҳмост ва аз кирдораш пушаймон аст.